ҳаёт аҷиб аст ва пур аз лаҳзаҳое ки одатан мо мунтазирашон нестем, яъне ҳаводисе ки ғайри чашмдошт ба сари мо меоянд. ва дар ин мавқеъҳо, дар ин мавридҳо муҳимтар аз ҳама он аст ки мо чӣ тасмиме мегирем, мо чӣ хулосае мекунем, мо ба ин ҳодисаҳо чӣ гуна муносибат мекунем. Яъне ки он ҳаводисе ки ба сари мо меояд муҳим нестанд ва муҳим он аст ки мо чӣ тасмиме мегирем. мо метавонем ҳама вақт хушбин бошем, мо метавонем ҳама вақт барои худ василаҳои хушҳолӣ, хушбахтӣ ва хушрӯзиро фароҳам орем. Ин аз он вобаста аст ки мо то чӣ андоза барои ин василаҳо талош мекунем. ду рафиқ дар биёбони роҳ мерафтанд ва дар аснои роҳ ба онҳо як гурӯҳ дуздони биёбонгард ҳуҷум карданд. яке аз онҳо силоҳ дошт ва дигараш бошад силоҳ надошт. рафиқе ки силоҳ дошт оғоз кард ба мубориза бо он дуздҳо ва ҳамин гуна ёни онҳо тирпаронӣ ба вуқӯъ пайваст. нафаре ки силоҳ надошт ҳамин гуна пушти санге паноҳ бурд ва мунтазири ҳаводиси минбаъдӣ гашт. ва чун миқдори гузашт ва ҳамоно тирпаронӣ идома дошт, он нафар хост то огоҳ шавад ки рафиқаш чӣ ҳол дорад, дар чӣ вазъ қарор дорад ва наздиктар рафт ва рафиқашро фарёд кард ва аз ӯ пурсид ки дӯсти азизам чӣ хабар, чӣ аҳвол дорӣ? он нафар бошад гуфт хубам дӯстам, ду хабар дорам, якеаш бад ва дигараш хуб. рафиқаш ба ӯ гуфт пас аз хабари хуб шурӯъ кун. он нафар гуфт ҳанӯз як адад тир дорем. пас гуфт хабари бад чӣ аст? гуфт фақат як дона тир дорем. яъне ки муҳим он аст ки мо чӣ гуна назар мекунем ба он ҳаводис, ба он воқеа, ба он рӯйдоде ки ба сари мо омадааст ва маҳз ин муносибатҳо муайян мекунанд ки мо то кадом андоза зиндагии худро хубу беҳтар созем.